мусиқии ситораи мани зиёдулло шаҳидӣ дар иҷрои навозандагони амрикоӣ. кафкӯбиҳо ба хотири ҳунари Ҷенифер Ҳимстра ва Патрик Йим аст. ман навохтани мусиқии халқҳои гуногунро дӯст медорам ва аз он ҷумла мусиқии тоҷиконро. медонам ки ҳар як халқ мусиқии худро дӯст медорад ва вақте ба Тоҷикистон омадам, мехостам мусиқии ин халқро иҷро кунам. пианинонавоз Ҷенифер Ҳимстра ва скрипканавоз Патрик Йим аз Амрико дар доираи як сафари ҳунарӣ барои тамошобинони тоҷик мусиқии классикӣ навохтанд. барномаашон аз мусиқии бастакорони машҳури ҷаҳон иборат буд. аммо асарҳои бастакорони тоҷикро ҳам сарфи назар накарданд. ҳоло ман бастакори тоҷикеро ҷустуҷӯ мекунам ки тавонам оҳангҳои ӯро бинавозам. чанд моҳ қабл ман ҳамроҳи Патрик ба Тоҷикистон омада будам ва яке аз оҳангҳои Толиб шаҳидиро иҷро кардем. консерти ҳарду навозанда рӯзи нахуст дар театри опера ва балет асосан барои дипломатҳо ва дигар меҳмонон баргузор шуд. рӯзи дуввум сокинони Душанбе ромишгарии онҳоро ройгон тамошо карданд. خیلی پسند اومد. درستی گفت من یکمین مرتبه اومدم و این خیلی کنسرت. این روز برایم خیلی روزی وزمین بود. یک راحت کردم. дар тоҷикистон мардум бештар ба мусиқии сунатӣ ва эстрада таваҷҷӯҳ дорад. солҳои охир ҷойгоҳи мусиқии классикии ғарбиро сурудҳои миллӣ танг кардааст. ба андешаи Патрик Йим баргузории консертҳо аз сӯи ҳунармандони ҳирфаӣ таваҷҷӯҳи мардуми тоҷикро ба мусиқии классикии ғарбӣ афзоиш медиҳад. барои он ки мардуми тоҷик мусиқии классикии ғарбиро дӯст доранд, бояд консертҳое баргузор кард ки дар он навозандагони сатҳи баланд мусиқии бастакорони машҳурро иҷро кунанд. танҳо тавассути консертҳо мардум метавонанд ба мусиқӣ дилбастагӣ пайдо кунанд. мусиқи мардуми мухталифро ба ҳам мепайвандад. ин шиори созмони Pitch 5 Foundation аст ки аз сӯи Ҷенифер Ҳимстра таъсис шудааст ва сармоягузори ин сафари ҳунарӣ мебошад. ба қавли Ҷенифер, ин барнома барои шинохти Тоҷикистон кӯмак мекунад. муҳимаш ин аст ки дӯстони ман аксҳову наворҳои консерти ман аз Тоҷикистонро тамошо карда мепурсанд ки ин чӣ кишварест ва алоқаманди сафар ба кишвари шумо мешаванд. тавассути ин консерт Тоҷикистон дар ҷаҳони мусиқӣ бештар шинохта мешавад.